расман Беҳрӯз Зуҳуров зидди Махарбек Каргинов ва Давлатманд Чӯпонов зидди Богдан Плутахин рӯзи 6 феврал дар турнири калони ACA 200. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо. Дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес гуфт ки шогирдаш дар соли 2026 ду муҳориба гузаронидан мехоҳад, лекин баъди моҳи Рамазон. Медонам ки Ислам бо ҷангвари сахттарини вазни худ ҷангидан мехоҳад ва айни замон ӯ Камару Усманро чунин ҷангвар мешуморад, аммо ҳозирашда маълум нест ки оё ин муҳориба баргузор мегардад ё не, чунки ки рақиби навбатӣ мешавад танҳо UFC қарор мебароранд. Вақте ки ташкилот номи рақибро эълон мекунанд, ҳамон вақт ҳамааш маълум хоҳад шуд. Фикр мекунем ки Ислам дар соли 2026 ду ҳимояи камарбанд гузаронидан мехоҳад ва аз сабабе ки Рамазон моҳи феврал то март мегузарад, Ислам то моҳи май ва июн баромад карда наметавонад. Айни замон Топурия ҳамчун рақиб ба ҳисоб намеравад, чунки худи ӯ ба ҳама хабар дод ки дар зиндагии шахсияш проблемаҳо дорад. Барои ҳамин ҳеҷ кас намедонад ки чӣ гап мешавад вақте ки ӯ баргаштан мехоҳад, гуфтааст Мендес. Ва дӯстон, чӣ гуне ки мебинем худи Ислам Махачев зидди Камару Усман ҷангидан мехоҳад, лекин дар умум қарор дар дасти UFC аст ва онҳо мегӯянд ки рақиби навбатии Махачев кӣ мешавад. Ва дар вазни нимёна ҳозир довталабон хеле зиёданд ки яке аз онҳо ҷангвари бебохти ҷавон Майкл Моралес аст ва ӯ гуфт ки барои чӣ Ислам зидди ӯ ҷангидан намехоҳад. Ман медонам ки ба Махачев ва дастаи ӯ чунин шахсон ба монанди ман писанд нестанд, шахсоне ки аз ҳар гуна нишон додани худ наметарсанд. Барои ҳамин ман ҳамаи корро дар назди чашмони худи Ҳабиб мекунам, то ин ки Ислам маро барои малакаҳои гӯштин ва малакаҳои зарбазаниам дӯст дорад. Ман бесаброна ин лаҳзаҳоро интизорам. Шояд ман дар зиндагӣ берун аз ҷангҳо хандовар менамоям, аммо вақте ки рақибон зидди ман ба октагон мебароянд, онҳо аз ҳама тарси сахттарин дар зиндагии худро ҳис мекунанд, гуфтааст Моралес. Ва дӯстон, бояд қайд кард ки Майкл Моралес дар ҳақиқат шахси оддӣ нест. Рафторҳои ӯ берун аз ҷангҳо ба монанди рафторҳои муханнасон аст, лекин дар октагон ӯ ҷангвари хеле ва хеле сахт ва хатарнок аст, ки ҳам гӯштин ва ҳам зарбазанӣ хуб дорад ва то ҳол бебох буда рекорди 19-0 дорад. Ба фикри шумо дӯстон, Майкл Моралес барои Ислам Махачев рақиби вазнин шуда метавонад ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. Чемпиони вазни сабуки PFL Усман Нурмагомедов боварӣ дорад ки муҳорибаи бародараш Умар Нурмагомедов зидди чемпион Пётр Ян муҳорибаи хеле калон мешавад. муҳорибаи Умар зидди Пётр муҳорибаи муҳим ва хеле шавқовар барои Русия мешавад. Агар ки ин муҳориба дар Абу-Даби гузарад, пас фикр мекунем ки мухлисон майдонро пур мекунанд. Мебинем ки чӣ гуна Умар Фигейредоро шикаст медиҳад. Агар ки ӯ фавран ғолиб шавад, пас албатта ки довталаби асосӣ мешавад ва баъди Рамазон бо чемпион ҷангида метавонад. Умар бояд ки баромади хеле хуб нишон диҳад. Оиди Пётр бошад, пас ӯ хатогиҳои кардаи худро дар якум муҳориба зидди Мераб хеле хуб ислоҳ карда тавонист. Ман медонам ки дар якум муҳориба ӯ 2 ё 3 осеб дошт. Акнун Пётр чемпион аст ва ӯ чизро арзанда аст. Ӯ кори хеле зиёд кард то ин ки камарбандро соҳиб шавад ва мо ӯро табрик мегӯем, гуфтааст Нурмагомедов. Ногуфта намонад ки аллакай тӯли чанд сол мешавад ки бисёриҳо оиди муҳорибаи Умар зидди Пётр гап мезананд ва ҳатто тобистони ҳамин сол Пётр Ян ба Умар Нурмагомедов визов дода буд, лекин Умар осеб дошт ва барои муҳориба омода набуд. Акнун Пётр чемпион шуд, а Умарро бошад муҳориба зидди чемпиони пешинаи вазни 57 кг UFC Дэвисон Фигейредо интизор аст, ки ҳозир дар вазни 61 кг баромад мекунад ва муҳорибаи онҳо рӯзи 25 январ дар турнири UFC 324 баргузор мегардад. Дӯстон, худи шумо муҳорибаи Пётр Ян зидди Умар Нурмагомедовро дидан мехостед ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид. Хонободу сарбаланд бошед.